ассалому алайкум бонувони азиз. ҳама каса хуш омадед ба саҳифаи ман. Чанд вақт шуд фақат аз қафои кор дарси кӯдако берун набаромадам. Яъне берун мебаромадам, фақат давда ва ё дарс мемондам, меомадам кор, боз бо занҳо кор мекардам ва имрӯз каме кор доштам. Тарафи ҳамин сентр омадам. баҳори саҳар чӣ қадар хушрӯ. Якам хел одам бояд худаша маҷбур карда баромада сайру гашт кунад. Дар такси маршруткаҳо не, фақат пои пиёда. боз пои пиёда ки гаштед чӣ қадар фоида дорад духтаро. нед инҷа чӣ бошад, ин дар берун дутор менавозанд. қадар ҳавои тозаи хушрӯ. духтаро ба ҳамаатон тавсия метиҳам ки як бефарзандон, бе ягон кас, бе дугона як ҳамин хел баромада танҳо сайру гашт кунед. пиёда гаштан ва танҳо будан хеле асаби шуморо ором мекунад, рӯҳатонро тоза мекунад ва фикрҳои шуморо дар ҷояш мебиёрад. духтаро ҳатман бефарзанд, бе ягон кас ҳамин хели як баромада фарқ надорад дар куҷа зиндагӣ мекунед. албатта ягон ҷои ҳамон ҷои худро ҷои оромӣ бошад ки ба шумо маҳбуб бошад. баромада танҳо шинед яке танҳо сайру гашт кунед 10-15 дақиқа ҳатман. аз тарафи тисел омадам, инҷо тарафи тарабхонаи 4 уста ва парк. фаромӯш кардам ин кадом парк бошад. бовар кунед духтаро, он ҳаракатҳое ки дар хона мо мекунем, масалан кори хонаро мекунем, хам мешавем, рост мешавем, вай барои организми мо хелеҳо кам аст духтаро. барои ҳамин кӯшиш кунед ки ҳатман 30 дақиқа дар ҳолати ҳамин ҳаракат бошед. ғайр аз кори хона, аз саҳар то шом вай кори хона ба организми мо ягон хеле фоида намебиёрад. агар мо вазни зиёдатӣ дошта бошем ё ки бӯи алаф баромадааст, чӣ қадar хушрӯ. инҷо боғи кӯрӯши Кабирбуд аст. гузаштам баъд дидам номаша. набинед чӣ хеле зебо. калони дарахт. чӣ қадар ҳаво зебои хушрӯ. манам хеле офтоба духтаро ҳатман бе SPF набарояд. ман ҳозир фаромӯш кардам. хай ман намедонистам ки пиёда мегардам, SPF накардам. хоб боз каме маълумотиам дар бораи SPF духтаро. SPF-ҳо ҳастанд 10, 20, 30, 50 SPF-и то 100 ҳаст ва барои чи ҳамон рақамҳояш ҳаст, барои он ки агар шумо дар таи офтоб аз 10 дақиқа зиёд истед ва офтоби баланд бошад, шумо метавонед ки аз SPF-и 30-20 истифода баред. ва агар шумо дар дохили хона бошед ё корхонаи шумо нури офтоб дарояд ё фарқаш нест аз ҳамин кор то хона, аз хона то кор дар таи офтоб кам раҳро тай кунед, метавонед ки аз SPF-и 10-20 истифода баред духтаро. ва онҳое ки ҳамеша дар таи офтоб ҳастанд ё ки дар ҳавлӣ зиндагӣ мекунанд, аз SPF-и 50 ё 100 метавонед шумо истифода баред. аҳсан ба ҳамин занҳое ки мисол аз саҳари рӯз, субҳи рӯз хеста то баъзешона мебинӣ ҳатто соатҳои 12-1-2 шаб ҳам хеле участкаҳои худашонро баромада мерӯбанд. ино ҳам организмашон соз мешавад, ҳам чарбии зиёдатӣ дар баданашон намешавад. ма чӣ хеле ки мебинед шумо якум дуюмашона хелеҳо ба саломатияшон фоида дорад. хоб агар ягон
грижа истимон ва ягон касали дигар надошта бошанд ва ҳаракаташон хеле хуб аст. ана инҷо боша донишгоҳе ки ман 4 сол пеш хатм кардам ки дипломи ин ба ман тамоман дар кор нашуд. вақте ки хусусан будам фаҳмидам ки озмуни ҳамон кумитаи андоз, яъне налог озмунаш ҳақиқӣ аст, бо озмун бо экзамин мегузарӣ. вақте ки ман ба озмуни ҳамон кумитаи андоз рафтам, пешакӣ албатта боз тайёрӣ дидам, боз хондам, рафтам. хоб озмунашро гузаштам. бовар кунед, аз 15 зан танҳо ман хеле хурсанд шудам, барои он ки ҳама он саволҳое ки дар он ҷо ба ман доданд, албатта онҷо медарои хеле камераҳои зиёд мондагӣ, фақат мардҳо буданд, хелеҳо сиёсаташон баланд буд, вале ман худамро гум накарда танҳо як саволро ҷавоб дода натавонистам, ки ҳамонро ҳам фаромӯш кардам. вақте ки аз озмун баромадам, хеле хусанд будам ки тамом ман мегузарам, вале афсӯс ин хел набуд. нагузарондан мана он духтарое ки бисёр гирья карданд, мо надонистем, ягон саволро ҷавоб дода натавонистем гуфтанд, боз ҳамоно ба фикрам гузаштан нагузаштан ман намедонам. азам баъди ҳавай дигар аз амин хондану амин донишгоҳо хеле дилам мондагӣ аст духтаро. барои амин хай боз инам кори худованд ҳаст, намедонем ки мо худованд аз мо чӣ мехоҳад, чӣ касбро мо кунем. барои ҳамин модарони азиз мехоҳам ки ба ҳамаатон боз гӯям ки духтарони худро пешакӣ омода кунед. ҳар он ҳунаре ки онҳо мехоҳанд аз ҳамин синфи панҷиашон сар карда барои худ таҷриба кардан гиранд ҳамон ҳунарҳоро, чунки тезтар ва бо таҷрибатар худашонро дар зиндагӣ ёбанд. ман ҳамин духтаракҳои ёш ки дохил шудаанд мехонанд, бисёриҳояшон беҳуда вақти худро медонам ки дар ҳамин донишгоҳҳо сарф мекунанд. хеле вақти зиёди муқаддаси худро сарф мекунанд дар донишгоҳҳо, чунки бисёриҳояшон ба шавҳар мебароянд ё корашон маҳкум намешавад. ҳамин хел ё тамоман касбе ки хондан дар ӯ кор намекунанд, дар дигар касб кор мекунанд. чӣ қадар гулакҳои зебо! небо дидани онҳо дили одам кушода мешавад. чӣ қадар зебоги упаковкаашонам хушрӯ, ранго ба ранг. хоб аптека даромадем. ҳозир ман чизҳои лозимамон мегирам. як мази фермен кола аст ва ба шумо мефаҳмонам ки ӯ барои чӣ фоида мекунад. аптекаи калон будааст инҷо. и 465 сомон будааст противорубцовый эффект. ин омега 3 витамини нағз. мана ҳамин маза ман мекофтам, харидам противорубцовӣ. хоб духтаро, ин барои ҳамон после акна пришоҳое ки наракҳое ки дар рӯи мо доғ мемонад, ана ҳавай ба хеле зур фоида дорад. хоб ҳозир ман ҳама ин чизро тайёр мекунам. як духтарак ҳаст, мебиёд ҳамин процедураро мегузаронем ва бинед ки чӣ хел қимат ҳаст. вақте ки нархи процедура мегӯм, мегӯяд апаҷон чӣ ба қимат арзон кунед, ки нархи ҳамин дору қимат аст. барои ҳамин камакак процедураи фраксионна мезотерапия мегӯн, ин қиматтар аст барои гум кардани ҳамон пришиҳо, яъне не пришиҳо, а ҳамон доғҳо, чуқуракҳое ки дар рӯй мемонад.